салом алейкум шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. имрӯз як хабари муҳимеро ба нафароне мерасонам ки дар Русия зиндагонӣ доранд. яъне ки хабари муҳим оиди дар Госдума қабул кардани лоиҳае мебошад. ҳаминро ман ба шумо матраҳ мекунам ва гӯш кунед ба ду забон, яъне узбекӣ ва тоҷикӣ. ҳамватанони азиз, дар Госдума дар Русия 8 июл 2020 сол депутатҳо, яъне намояндаҳои ҳамин давлати Русия лоиҳаеро қабул карданд. лоиҳа оиди квота додан ба шаҳрвандони хориҷӣ, яъне метавонанд баъди квота гирифтан РВП гиранд, вид на жительство гиранд, дар оянда шаҳрванд шаванд, ё метавонанд РВП гиранд, вид на жительство гиранд. вид на жительство бемуҳлат аст ва без шаҳрванди Русия ҳам ҳамон вид на жительство қайти зиндагонӣ кардан гиранд. ва ҳаминро бояд қайд кунам ки хабари муҳим ҳамин аст ки лоиҳаеро боз қабул карданд депутатҳои Русия дар Госдума, дар Думаи давлатӣ ки ба шаҳрвандони хориҷӣ муаққатан яъне шаҳодатнома дода шавад. шаҳодатномаи муаққатӣ, яъне времени удостоверени дода шавад. чунки агар ҳамин времени удостоверени дода шавад, яъне ки ба Русия маълум мешавад ки чанд нафар чӣ қадар шаҳрвандони хориҷӣ зиндагонӣ доранд, кор ва фаъолият доранд, дар асоси қонун зиндагонӣ доранд. агар ҳамин шаҳодатномаи муаққатӣ, яъне времени удостоверени касе гирад, ҳаминро бояд донад ки ӯ аз патент ва разрешение на работа озод мешавад, аз патент ва иҷозаи корӣ озод мешавад. дар асоси ан ҳамин шаҳодатномаи муаққатӣ времени удостоверени кор ва фаъолият мекунад ва соли як бор ин времени удостоверениро, шаҳодатномаи муаққатиро иваз мекунад. барои ҳамин ин хабари муҳимро ман ба шумо мерасонам ки лоиҳаҳо қабул карда шуданд дар Госдумаи Русия ва ҳаминро бояд донед ки рӯзҳои наздик бояд ки ба имзо расад ин қонун ва ба дигарон, ба ҳамватанон расонед, то ки ҳама аз ин хабарҳои муҳим бохабар шаванд. дӯстони муҳтарам, ман ҳуқуқшинос ҳастам, ман блогер нестам, ман фақат ҳуқуқшинос ҳастам ва дар каналам оиди саволҳои ҳуқуқӣ ҷавоб медиҳам ва оиди тамоми қонунҳои дар Тоҷикистони Русия ва навигариҳое ки дар Тоҷикистони Русия баромад мекунам, мавзӯъҳо матраҳ мекунам, то ки ҳамватанон огаҳ шаванд ва истифода баранд, сарсону саргардон нашаванд. ва метавонед ки ин хабарҳои муҳимро, ин видеоҳоро ба дигарон низ фиристонед, то ки онҳо низ истифода баранд, сарсону саргардон нашаванд. ҳамватанони азиз, ҳаминро бидонед ки нафаре ки гӯш мекунед ҳатман ба дигар кас ҳам расонед. ва нафароне ки обуна ҳастед дар канали ман, ба тариқи автоматически тамоми навигариҳо ва баромадҳои ман ба шумо меравад. нафароне ки обуна ҳастед, агар хоҳед обуна шавед, аз ҳама навигариҳои рӯи олам бохабар мешавед. азиз дӯстарым ӯзбеклар, силарга яна бир марта айтаман, ман ҳуқуқшинос юрист Ширин Иброноваман. ман силар учун мана ӯзбек тили билан гапиряпман. 8 июлда Госдумада депутатлар, Россияни депутатлари лоиҳа, яъне закон проект қабул қилдилар. нима учун? бу лоиҳада айтилган ки хориҷи фуқароларга квота бериш керак, хориҷи фуқароларга времени удостоверени, муаққати удостоверени бериш керак. агар ким квота олса, квотадан кен РВП олади, РВПдан кен вид на жительство олади. агар хоҳласа фуқаро bo'ladi Rossiyada, xohlamasa вид на жительство bilan turadi. вид на жительствони сроки yo'q, muhlati yo'q, har bir 5 yilda vidimlat qiladi, tamom. agar kim удостоверение олса, mana shu времени удостоверение олса, shu удостоверение olgandan keyin unga patent разрешение на работа lozim bo'lmaydi. shu удостоверение bilan ishlaydi, yashaydi, 1 yil ichida shu удостоверениeni almashtiradi. mana aziz o'zbek do'stlarim, sizlarga ham muhim xabarni berdim. boshqalarga aytinglar. man huquqshunosman, yuristman, man bloger emasman. mani kanalimga kim obuna bo'lgan, avtomatik meni yangiliklarim o'sha odamlarga boradi. ular shu narsani ko'rib boshqalarga ham beradi, o'zlari ham istifoda qiladi. o'sha uchun ko'p o'zbeklar yashayapti, ishlayapti Rossiyada. boshqalarga ham aytinglar shu yangilikni. boshqalarga ham aytinglarki mana shunday kanal bor, obuna bo'lsinlar. kim obuna bo'lsa marhamat, obuna bo'linglar. salomat bo'linglar o'zbek do'stlar. nima bo'lsa yana shu qonun tomonidan, nima yangilik bo'lsa mana shu kvota uchun yoki mana shu udostoreniya uchun
ҳаммасini ман пурра сода қилиб ӯзбек тили билан силарга туshuntirib beraman. Ҳамватанони азиз, лоиҳа ки қабул шуд, вақте ки ба қувваи қонунӣ даромад, чӣ навигарӣ шуд оиди ҳамин гирифтани удасарини времени, яъне шаҳоданомаи муваққатӣ ё ки квота, ман ҳатман дар баромади дигарам ба шумо баромад карда пурра ба забони тоҷикӣ сода карда мефаҳмонам. марҳамат ба канали Ширини Бронова обуна шавед ва хабарҳои муҳимро дастрас намоед. саломат бошед.